салом ба халқи азизи тоҷикистонам, салом ба бинандагони канали ютуб. Чанд рӯз шуд ки ҳамин садоҳо оиди бародари Ғуврамарг Стёпа садоҳо баланд шудесанд, гапу хабарҳо зиёд шудесанд. Ман ҳозир шабакаи интернетида даромадам. Як бародари Ғуврамаргро гур кардиам. боз дақш дуо карданд, Стёпа гуфтестанд. бародар бахшиш, аввалан бахшиши зиёд мегӯм ба шумо ки агар мабодо ягон гапҳои хатоӣ кунам, ягон гапҳое ки соҳиби озурда дили шумо шавад бинандагон, оиди ҳамин як-ду сухан гуфтанӣ ҳастам. шабакаи интернети ман биогумус ва моҳипарварӣ аст. дар оҷа гуфтам ки ҳамун шабакада пастию баландиҳои зиндагиро хуш кунем, бисёр ном мешавад, номи ҳамин сайти ман дароз мешавад. ҳаминро гуфтам ки чандин борҳо хотиррасон мекунам, дар бораи пастию баландии зиндагирам ман сухан мегӯям. сухан бояд бугум. рафта амр чӣ гуфтанӣ ҳастам? ҳамин бародари Ғуврамарги мо аз рӯзе ки ҳамин мисол ҷон ба ҷонофарид таслим кард, Стёпа. Як ҷавонои муҳтарам аз шумо хоҳиш дорам. шумо ҳозир ҷавон ҳастен. ҷавонида ҳар кас хатогӣ мекунад. ҷавонида ҳар кас хато мекунад. инсон бехато нест, бехато офаридгор аст. ҳамаи мо хато мекунем. лекин ман таъкид ба чӣ дорам? ҳамин бародара лақабаш буд ба фикрам, номи худаш Идибек буд, лақаби ин Стёпа буд, ба лақабаш машҳур буд. аввали бовар ки Стёпа, мисол гуфтем бародари мо Стёпа мурд, ман гуфтам ин бародар ягон бародари урусуш мурдааст. ва Идибек ном дора ку. хато накунам агар бахшиш. ман ки сарам вайрон шуд, дига тамошо накардам. дар бораи ҳам бисёр гап мезанем, дар бораи чӣ видео кардем ва кардем. шумо фаромӯш накунед, ин дарсҳоро, ин пастию баландиҳоро мо гузаштагием. мо медонем Стёпа. нагем Стёпа дига. як чиза ба хотири чӣ Стёпа мегем? лақаб равшантар аз ном аст. бародарон, лақаб равшантар аз ном аст. шумо ҷавонои 18, 20, 25 сола, 30, 35 сола, 40, 50, 40 гузашти дига лақаб дар корот нест. лақаб медонӣ чӣ хел лақаб бояд бошад? лақаб ҳаст, лақаб равшантар аз ном аст. бояд мо лақабе дошта бошем ки фарду рӯзи қиёмат ба ҳамун лақабмон файродмон кунад рӯзи маҳшар, рӯзи растохез. чӣ хеле ки саҳобаи гиромира Абу Ҳурайра разияллоҳу анҳуро бо лақаби Абу Ҳурайра аст. медонед худам, олимо медонад, бачаҳо медонанд, Абу Ҳурайра ёд мешавад. нахоҳ моро дар ӯ дунё, дар сари рӯзи маҳшар бо лақаби ман худам Муҳаммадҷон ном дорам. вақте ёш будам мара рафиқонам Миша мегуфтанд. падари бузургворам ёд дорам, гуфт ки кия Миша гуфт, ман гуфт Муҳаммадҷон ном кардам. гуфта Миша мегӯй. нагузоред инра. чӣ хоҳиш дорам ман? худо ҷоша ҷаннат, ҷаннати фирдавс гардонад, ҷаннатул фирдавс гардонад бародари моро Идибега. биё аиҷа усу дига вайда на шӯҳрат дар корай, вайда на лайк дар корай, на вайда подписатсия дар корай, на вайда балечик дар корай, на вайда ягон чӣ дар кор нест. фақат як дуои хайр кунем дар ҳаққаш. бас кунед Стёпа гӯйра. Стёпа нагем вая дига. ман аз рӯи мефаҳмидагӣ худам гуфтам. Стёпа нагем. бародар Идибек, худо ҷоша ҷаннат кунад. вай агар ҳамун Идибек сину соли манда меришид, зина 60-70, худаш вай ҳамин лақаба безор буда, ҳамин лақаб ки шумо Стёпаш мегӯфтед, бобои Стёпаш мегуфтем вая. нагем Стёпа дига вая. вай падари меҳрубонаш Идибек ном кардагия, ба фикри ман Идибек ном кардагия. ман дар бораи пастии баландии зиндагиҳо чунон ҳам ба шумо гап мезанам, чунон ҳам сухан мегӯям ки ҳамид пурай. накунед хел. ман шуморо даказат мекунам, гап мезанам. гӯш кунед.
وقتی که جوان بودن اسکری میروان اسکری میبین چقدر میاد بهوش به وای میشوند چقدر میاد در تنهاشون نویسندگی چریکاشون نویسندگی 1960 یا 1950 علامت سوال نویسندگی چریکاشون داد میگه سوال تولد چند برادر угадает که میگه угадает که چند ای درسته مسلمانی مود درسته می سین سوال ماده میرسه درجهش صورت لنین درجه صورت استالین درجه صورت لوبوف درجه صورت دیلای با چی میگم یوشیش جوانیش در من مراجعت به شما جوانم که نکنین خیلی کار با چی میگن با میان میگن که پیش دکتر که چند پول میگوی ما پول دارم ما گاو ماشین چند میفروشم وقتی که در نولا میگیرم در پشت دست میگه در پشت صورت دیله یا نایزه زدگی همین خیلی نولا میگیریم همه خلق نگه داره روش دارم همه دارم نگه دارم چی معنی داره همین کورک میگه چی قدر پول میگه کورک میگن کورک نه پوست میگه پوست میکنیم پوست میپرتویم ایرانی پود پوستی نو میگیریم بعد وایش میکنیم واه بچه همین خیلی همین خیلی نکنیم برادرو خیلی جنگ هم کنیم ما یک فکر ملازه خود را گفتیم خدای این برادری ما را جوان مرگ شد غوره مرگ شد جاش جنت الفردوس کنه همین خداوند خودش عفو کننده انشاءالله با امر خدا خواهش داریم تولا داریم زاره داریم که گناهاش را عفو کنه و دیگه جوانای ما را برای راست هدایت نماید ما عالم نیستم چقدر عالمو گپ زدن چقدر دانشمندو گپ زدن ما یک فرمر یک آدمی خوجگی دارم دیگه هیچ نه دل پرشید گپ زدم بخشش زیاد خدا از این هم زیادتر کنه برادران قندی من